ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон аз студияи марказии радиои Озодӣ тақдими шумо мешавад. Шалои Гулхоҷа ҳастам. Салом. Қабл аз ирояи тафсилот ба сархати мавзӯи имрӯз 26 август таваҷҷӯҳ кунед. саҳнасозӣ то ба кай? сокинони ноҳияи Зафаробод умедворанд ки баъди бозгашти президент аз вилояти суғд муҷассамаи нишони давлатӣ комил карда мешавад. иқдомҳои нокофии мубориза бо сӯхторҳо. сарони 7 кишвари саноатии олам ваъда доданд ки дар мубориза бо сӯхторҳо дар ҷангалҳои Амазон саҳмгир хоҳанд буд. ва бебандуборӣ дар бозори реклама. масъулини расонаҳои мустақил дар куҷо сарф шудани даромад аз рекламаро тавзеҳ медиҳанд. тамошобинонам бояд дониста бошанд ки масалан пули ҳамун реклама ки мо кор мекунем барои истеҳсоли боз барномаҳои наврамона мешавад. мо ҳамаша намехӯрем. рӯзи якшанбе сафари кории президенти Тоҷикистон ба шаҳру навоҳии вилояти суғд ба поён расид. тӯли сафари 5 рӯзаи Умалии Раҳмон аз ҷумла дар Хуҷанду Гулистон ва кӯҳистони Масҷову Зафаробод буд. чун анъана дар ҷараёни сафари корӣ чанд иншооту муассиса ба истифода дода шуд. Умалии Раҳмон дар ноҳияи Зафаробод дар ифтитоҳи парки Садриддин Айнӣ ва нишони рамзи давлатӣ шахсан ҳузур дошт. баъди бозгашти раҳбари давлат як корбари озодӣ видео аз ин парк дидан намуд. дар наворе ки бинанда барои мо фиристод саҳнасозии сохтмончиён дар канори муҷассамаи нишони давлатӣ ба чашм мехӯрад. яъне сангҳои мармар ба муҷассама часпонда нашудаанд. муаллифи навор изҳори умед кардааст ки акнун масъулон оромона тамоми камбудиҳои ин муҷассама ва дигар иншооти ҷашнీро аз байн хоҳанд бурд. президенти амрико Дональд Трамп мегӯяд ҳоло барои мулоқот бо вазири корҳои хориҷии Эрон вақт фаро нарасидааст ва таъкид кард ки Вашингтон орзуи тағйири режим дар Теҳронро надорад. рӯзи якшанбе Муҳаммад Ҷавод Зариф бо даъвати президенти Фаронса дар ҳамоиши 7 кишвари пешрафтаи саноатии ҷаҳон ҳузур пайдо кард. ӯ бо кишварҳои аврупоӣ роҳи наҷоти созиши ҳастаии Теҳронро бо 6 абарқудрати ҷаҳон баррасӣ намуд. имрӯз рӯзи дуввуми мулоқоти серӯзаи раҳбарони Амрико, Ҷопон, Олмон, Фаронса, Италия, Британия ва Канада дар Беатризи Фаронса аст. эҳтимол имрӯз дар мавриди кумакҳои ҳафтгонаи бузург барои хомӯш намудани сӯхтор дар Амазон гирифта шавад. Искандари Хоҷамирзода мавзӯъро идома медиҳад. нигаронӣ аз маҳви ҷангалҳои Амазон рӯзи якшанбе дар соҳили муқобили уқёнуси Атлантик дар мулоқоти сарони 7 кишвари саноатии олам садо дод. ба қабли мизбони нишаст президенти Фаронса Эммануэл Макрон раҳбарони давлатҳои гурӯҳи ҳафтгонаи бузург ё худ G7 ба мувофиқати кумак дар мубориза бо сӯхторҳои Амазон наздик мебошанд. рӯзи якшанбе дар шаҳри Беатриси Фаронса аснои суҳбат бо хабарнигорон Макрон гуфт ки раҳбарон имкони кумаки техникиву молӣ барои рафъи хасоротро баррасӣ мекунанд. ӯ тафсилоти бештар надод. сӯхторҳо шумори зиёди ҳайвоноту набототи ҳавзаи руди Амазонро маҳв намуданд. ҳавопаймоҳо бо об зидди сӯхтор мубориза мебаранду дар пайи эътирозҳои байналмилалӣ мақомоти Бразилия барои ҷилавгирӣ аз тавсияи оташ 44 000 афсару сарбозро ба вилояти шимолии Амазон ирсол намуданд. чанде аз раҳбарони олам ҳукумати зери раҳбарии президенти Бразилия Ҷаир Болсонароро бо иқдомҳои нокофии мубориза бо сӯхторҳо муттаҳам кардаанд. тибқи омори расмӣ то рӯзи шанбе дар Бразилия беш аз 80 000 сӯхтор ба қайд гирифта шуд. дар Боливияи ҳамсоя бо Бразилия оташ дар масоҳати 3800 миля ё худ майли мукааб ҷой доштааст. ҳазорҳо нафар ба ҷойҳои амн интиқол дода шуданд ва масоҳати оташ ҳанӯз ҳам тавсия меёбад. рӯзи якшанбе президенти Боливия Эво Моралес гуфт ки ба қабули кумакҳои байналмилалӣ омода аст. ро меорем ба мавзӯи дигар. моҳи гузашта мақомоти интизомии Тоҷикистон аз соҳили дарёи Душанбе ҷасади 2 ҷавонро пайдо карданд. вазорати корҳои дохилӣ гуфта буд ки гумонбар дар қатли ин 2 нафар як ноболиғи 15 сола аст. ҳамчун далел навори худ иқрории ин навра аз тариқи барномаи телевизионӣ намоиш дода шуд. аммо ҳоло гумонбар иддао дорад ки гуноҳро зери таҳдиди шиканҷа ба гардан гирифтааст. чунучаро ин мавзӯъро Шаҳлои Абдулло ҷустуҷӯ кард. наздикони алиҷони ализода навраси 15 сола ки дар куштори бераҳмонаи ду ҷавонӣ аз худаш бузург муттаҳам мешавад
ба худ иқрори ӯ шубҳа доранд. умуман тавар зада наметавонад. умуман чӣ хел вай бачи 26 сола мисол ки вай бача бо боксёр будай. ба гуфтаи ин падар, фарзандаш дар нахустин мулоқот ба онҳо гуфтааст зери шиканҷаву таҳдид гуноҳро ба гардан гирифтааст. писарам ба ман нақл кард ки вақте ки маро ба адил дуровардан задан ки ту ҳамин корро ба кала мегирӣ, агар ки ба кала намегирӣ мо мисол ҳамин гуҷае ки мисол сезон баранта уҷадам азоб метиҳинта бояд ту ҳамин корро ба кала гирӣ. баъд дигар гӯдаки ноболиғ маҷбур ба кала мегирад. бо туртағоев аз қавли фарзандаш мегӯяд дар ин куштор 4 нафари дигар даст доранд ва мақомот бояд қотилони асосиро пайдо кунанд. ё ҳамун клиентҳошон будин ҳамун ҷо меомаден, ҳамун кадом вақте ки ҳамин мисол бача ман обозӣ мерафта бачаро медидаед ҳамун ҷо. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон моҳи июли соли равон бо пахши як гузориши телевизионӣ аз куштори бераҳмонаи ду ҷавоне хабар дод ки дар он гумонбари асосӣ Алиҷон Ализода гуфта мешуд. дар он Алиҷон макони кушторро нишон дода даст доштанашро дар ин ҷиноят тасдиқ намуд. наздикони ду ҷавони кушташуда ҳам бовар надоранд ки дар ин ҳодиса танҳо як навраси 15 сола даст дорад. гуфтам ки ту дурӯғ мегӣ. дар инҷа гуфтагӣ я дар ариза навистагӣ ки ман 3 табар задам. ҳатто вай писар намедонад ки худаш чанд табар задагӣ, барое ки ин кора кардагӣ неста. ҳаст хушай вақте мумкин обозӣ кардагӣ ки ҳамин ҳолатҳо шидагӣ, ҳамин ҳодиса шидагӣ, ин писарака қапидагӣ гуфтагиам ки ба кала бигӣ, мо мақсад пули калон ваъдаш кардагиам, ягон чи 5 сол мешини мебурой. гӯши бачаи мара я Алиҷон тоқа наметавонад бурида, гӯши бачаам буридагӣ ҳастай, корча қатӣ иҷа задагӣ ҳастай. Алиҷон мега 3 табар задагим, бачаи ман захм шуда 4 табар задагиай. дар ҳамин ҳол мақомоти умури дохилӣ ва додситонии ноҳияи Варзоб Алиҷони Ализодаро гумонбари асосии ин куштор дониста ҳар гуна шиканҷа ва таҳдидро нисбати ӯ рад мекунанд. феълан ин парванда дар тафтиши муфаттишони додистонии ноҳияи Варзоб қарор дорад. мақомот барои халал нарасондан ба ҷараёни тафтишот шарҳи бештар надоданд. шумо барномаи хабарии радиои Озодиро тамошо доред. дарёфти роҳҳалли чанд мушкили умдае ки домангири бозори реклама дар кишвар аст дар як ҳамоише бо ҳузури масъулини расонаҳои давлативу мустақил ва ниҳодҳои рекламадиҳанда дар душанбе матраҳ гардид. ширкатдорони нишаст мегӯянд миллионҳо долларе ки солона аз ҳисоби рекламадиҳандаҳо ба фазо мерезад кам нест ва бояд он муассиру чорасоз бошад. Сарвинози Рӯҳулло ва Амриддин Олимов дар ин нишаст буданд. созмонҳои байналмилалӣ ва расонаҳои давлативу мустақил хостори танзими бозори реклама дар Тоҷикистон шуданд. онҳо мегӯянд бебандуборӣ ва рақобати носолим метавонад истифода аз ин бозорро дар кишвар фалаҷ кунад. вақте ки ба хотири фурӯхтани дақиқаи зиёд ҳамон байни расонаҳо як рақобати носолим пайдо мешавад, онҳо бо дасти худашон ҳамон шохае ки болои он шиштаанд оно мебуранд. ширкатдорон мегӯянд бо вуҷуди он ки солона дар бозори рекламаи Тоҷикистон ҳудудан 10 миллион доллар гардиш мекунад, аммо ин маблағ ниёз ба танзим дорад. мо мехоҳем ки фарҳанги истифодаи пул ба хотири аудитория ривоҷ карда шавад ва дар ин мизи мудовваре ки дорем мақсадаш он аст ки як платформаи умумӣ созем ки он ширкате ки таҳлил мекунаду аудиторияро муайян мекунад он пайдо шавад. бигзор дар шакли як ширкати тиҷоратӣ бошад, бигзор дар шакли як ассотсиатсия бошад ё чизе дар кадом шакле ки набошад, як бозингаре пайдо шавад ки ҳамаи ин бозингарҳои дигар ба он эътимод дошта бошад. гуфта мешавад дар ҳоли ҳозир қисми зиёди бозори реклама дар инҳисори радио ва телевизионҳои давлатӣ қарор дорад. саҳми боқимонда ба расонаҳое мисли Азия плюс, радиои Ватан ва Имрӯз ва бархе аз телевизионҳои мустақил рабт мегирад. вақте ки дар шабака 10 дақиқа ёки 5 дақиқа ёки 15 дақиқа реклама давом мекунад, ин ба ҳеҷ ваҷ нишондиҳандаи
гуфти рӯзҳо ки популярност ё ки маҳбубияти ин канал нест. мардум дар бисёр маврид аз зиёд будани дақиқаҳои реклама дар эфири шабакаҳои телевизионӣ ва радиоӣ шикоят мекунанд ва ҳатто дар ин маврид латифаҳо ҳам мегӯянд. Аммо масъулини расонаҳои мустақил ба ин назаранд ки манбаи асосии даромадашон аз таблиғ аст. тамошобинон рекламаи дӯст намедоранд, аммо тамошобинон бояд дониста бошанд ки масалан пули ҳамун рекламае ки мо кор мекунем барои истеҳсоли боз барномаҳои навро намешавад. Мо ҳамаша намехӯрем. азбаски шабакаҳои телевизионии давлатӣ аз лиҳози пахши мавҷ ва шумори бинанда бартарӣ доранд, рекламадиҳандаҳо ҳам мехоҳанд огаҳии худро аз ин шабакаҳо бештар пахш кунанд. вале мутахассисон мегӯянд на ҳамеша мардум ин шабакаҳоро тамошо мекунанд. дар ин қисмати барнома дар бораи як зани ба истилоҳ қаҳрамоне хоҳем гуфт ки 4 фарзанди нобиноро ҳамроҳ бо 2 келинаш ки низ аз қувваи босира маҳруманд парасторӣ мекунад. ин зани солхӯрда дар суҳбат бо ҳамкорони мо қисса намуд ки ҳадалимкон кӯшиш дорад рӯзгори наздикони дастнигарашро пеш барад. ӯ бо хушҳолӣ мегӯяд ҳоло набираҳояш калон мешаванд ва умедвор аст ки кӯмаки онҳо низ дар оянда хоҳад расид. Абаҷон хто нигоҳ мекунед будакам? Хто нигоҳ кунед? Созакон бо барои муоина пеш доктор миёред? Миёред як бора доктор муоина мекуна, мебина саломат баша, ҳамаша. азбаски модари ин тифл зулфия мирзоева нобино аст, бибиаш бояд ӯро барои муоинаи такрорӣ биёрад. ҳоло ба деҳаи хоҷаи шом ба восеъ бармегарданд ба ин хона. Что ман дорум шигронаш ами мекад айми бигумо мухтум айми дастгирӣ кад ба айми чи ами гирифтум. дар ин хона ба ғайр аз зулфия 5 нафари дигар нобино ҳастанд. дар ҳаққи ҳамаи онҳо модарашон мошариф азимова ғамхорӣ мекунад. хизматгоршон ма овшон миёрам, алошон миёрам, хамизшон мекунам, овқотшон мекунам, сар мехезам, тақсимотшон мекунам, айтҳай кор мешам. 4 фарзандаш модарзод нобино ба дунё омаданд, 2 келинаш ҳам нобиноянд. ҳам келин мегам фарзандаи ман хола сиян савзинан зад намегам ки хушрӯан мегам ман худам чанд қабадрӯи фарзандаи мара хушрӯ мегам худат хушрӯи худат беҳтарин одамӣ афсӯс ки нобиноӣ. падари тифлон ҷумахон шукуров санаи таваллуди фарзандонашро хуб дар ёд дорад ва мегӯяд духтарам 2014 ина бачаам 2017 ин сеюмш 2019 17 август ана бачаам 31 январ раштаган баъд 1 феврал гузарондаgan. кӯдакон ки биноанд ба гуфтаи биби ба волидон аз ҳоло кӯмак мерасонанд. ин ами калшакош на пеш мемонав ин ами биган овшон метав нам хеле на дар сар тарақ мешинан нигоҳ мекунад духтараш ина бачаи мардак нигоҳ мекунад дасти аташа мегирад дасти чаша мегирад дар сар тарақ мемонад уш дасти чаша мегирад дар сар тарақ мемонад ки во хурдан шумо бихӯрем. ҳоло мушкили аслияшон кам будани кӯмакҳои иҷтимоӣ аст ки давлат ба онҳо медиҳад. зиндагӣ хуб аст имрӯз? шигронаш имрӯз хуб ай. имрӯзаш тоозира ҳоли хуб ай. Не ки ман ами як мушкили айми чӣ дорам. чӣ дорем? чӣ мушкилӣ дорем? мушкили ман ҳамин ки ман ина худам 180 сум пенсия мегирам. 180 суми дига мардак мегирам. ина ман 180 суми 1000 бо шигронаи худованд. ман ба 3 гулак ман пенсияи худам 1 гулак ман буд намекунам. оли айфинаи 2 гулакам. ва достони ноҳияи ҳамадонӣ таҳқиқи парвандаи як модари 24 соларо идома медиҳад ки ба қатли фарзанди 6 моҳааш муттаҳам мешавад. ҷасади тифли навзодро як ҳафта баъд пайдо карданд. бозори одиназода раиси ноҳияи ҳамадонӣ аввали ҳамин моҳ ба радиои Озодӣ гуфт зани ҷавон баъд аз он фарзандашро ба наҳр андохтааст ки модарарӯз ӯро ба дуздидани пул аз хона муттаҳам кардааст. бинандагони азиз, ин гузориши охири барнома имрӯз буд. бо сипос ки то охири барнома моро тамошо кардед. гузоришию наворҳои аз ин бештаро дар Озодӣ видео канали мо дар YouTube метавонед тамошо кунед. хабарҳои рӯз дар вебсайти радиои Озодӣ гузошта мешавад. саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ фаъоланд. фардо субҳи барвақт навиди бомдодӣ тақдиматон мегардад. то мулоқоти фардо, худо нигаҳдори ҳар яки шумо азим бошад.